130 квадрат хонаи фурӯшӣ сехонага дар шаҳри Кӯлоби Бостонӣ дар ошёнаи якум аз болои мағоза бародарои гиромӣ. Тирезаҳо лаби роҳро нигоҳ мекунанд. Шаҳри Кӯлоб маҳаллаи Сангак Сафаров. ин тараф чораҳаи баҳор мешавад, чораҳаи световой мешавад бародаро. ин тараф боша амонатбонки шаҳрӣ. Территорияш беҳад территорияи хубе. Дар моҳи сентябр мардум медрояд, зиндагӣ мекунад. айни ҳол иҷозати ремонт дорад. берем дохили хона. Падезои биноро таъмир кардастанд, қариб ки тамом кардагиянд. Ёкин якта дута лифт меояд. Ёкин ҷа ҳамаро кафел гирифтагиянд, шакатур кардагиянд. хонаи мо мана ҳамон хона аст. 130 метри квадратӣ дарои асосии хонаро часпондастанд. аллакай як ду ошёнаи дигар мондааст. ба мо мерасанд. як хона, ду хона, се хона, ошхона, ҳамон ҳоҷатхона. 130 метри квадратӣ шакатур кардагӣ, стяжкаи полис кардагӣ, иҷозати ремонт дорад, нархи дастрас қатӣ. болои мағоза якум ошёна мешавад. болои мағоза дай. бародарои гиромӣ, нигоҳ кунед чӣ хел калони барҳавои хушрой. мием шурӯъ мекунем аз ана ҳамиҷа. тирезаи хонаро нигоҳ кунед чӣ хел хушрой. тирезааш пол панорамаи гарани калони нағз мондаги пластикӣ. ина диден шакатур, стяжкаи пол ҳама ин дар расход мекунед ки марда худаш кардагӣ. ва дар инҷа бошад ҳаст хонаи дуюмаш. и ҳамчун хонаи меҳмонхона ба ҳисоб меравад. бародаро якта дута сета чорта тиреза дорад. бовар ки дар инҷа хоб мекунӣ ба фикрам дар тобистон ҳамин шамоли баҳор мерасад. полни гирдо ба гарсуш уяй театри Сайдалӣ Вализода лаби роҳро нигоҳ мекунад. инаш ҳаст хонаи дуюм. дар инҷа бошад ҳаст сеюм хона. сеюм хонаш мана ҳамин аст. хонаош беҳад калон метавонед ки дута духонагаш бикунед. ва дар инҷа боз мондагиян якта ҳамом. метавонед як ҳамому ҳоҷатхонаи алоҳидаи дигар дар ин қисматам бикунед. иҷозати ремонт дорад. турбои обу канализатсия ҳама чӣ бурдагие бародарои ман. ва дар ин қисмат ҳаст ошхона. ин ошхонаро калониша нигоҳ кохед. ин ошхонаро калониша бит тирезаш гуфтам ки пол панорама мешавад. ва дар ин қисмат бошад ҳаст ҳамом. ина турбо ҳама чӣ бурдагие. ва инаш бошад ҳаст ҳоҷатхона. бародаро 130 квадратай ина даромадгоҳ мешавад. метавонем ки аз ин ҳами қисмат проект карда мешавад. 100% проект карда мешавад. аз ин ҳами қисмат алоҳида як духонага кунем ва дар ин қисмат алоҳида як духонагаи дигар бикунем. стяжкаи пол кардагӣ, шакатур кардагӣ 130 квадрат аз болои мағоза ошёнаи якумай. нархи хона имрӯза 795 000 сомонӣ. 795 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиб мулкам мемонам, занг бизанед, муомила кунед. арзон карда мешавад.